дуруд бинандагони арҷманд ва мухлисони ҳамешагии барномаҳои телевизиони варзиш. Барномаи Шархи Футзал бо рӯйдод ва воқеиёти муҳимтарини ҳафтаи охир манзури шумо мегардад. Дар ҷараёни барнома мо шуморо бо хабарҳои муҳими футзали тоҷик ва берун аз он шинос мекунем. тӯли бештар аз 20 дақиқаи дар пешбуда бо шумо ман Гулрӯз Худоназарзода хоҳам буд. чӣ гуна ки пештар маълумот додем, Александр Забирадзе мин баъд бо тими мунтахаби кишварамон кор хоҳад кард. баъд аз он ки тасдиқи сармураббии нав дар ҷаласаи Федератсияи футболи кишвар ки ба футзал бахшида шуда бо сурат гирифт, мутахассиси гурҷистонӣ кору фаъолияташро бо мунтахаби Тоҷикистон расман шурӯъ намуд. биёед ба мусоҳибаи Александр Забирадзе гӯш андозем ки атрофи тамринҳои мунтахаби кишварамон оид ба футзал ибрози андеша кард. В первую очередь хочу отметить, что я очень рад находиться здесь. Это большая ответственность возглавить сборную Таджикистана по футзалу. И вот уже неделя уже работаем, скоро начнется товарищеские турниры. Ребята очень молодые, перспективные, техничные, у них все впереди, у них все шансы играть на высшем уровне и достичь больших успехов. Обязательно, вот ребята, я следил за таджикским футзалом, я более-менее, есть у меня представление. И вот эти ребята тоже скоро приедут, и они тоже вместе с нами будут и на товарищеские турниры, и, конечно, на заключительный турнир. Больше вот ребята очень быстрые, такие, техничные. Я больше, что я смотрел, в принципе, у них все есть. Но я больше внимания на защиту. Я думаю, что защита это главное в футзале. И мне больше времени уделяем защиту. И потом, все компоненты, конечно, в первую очередь защита. зери роҳбарии Забирадзе мунтахаби Тоҷикистон оид ба футзал ғайр аз машқҳои асосӣ дар толори футзал, ҳамчунин дар толори бадансозӣ тамринҳои махсус анҷом доданд. Ба ихтиёри мутахассисон, чунин тамринҳо ба бозигарон омодагии хубтари ҷисмонӣ хоҳанд дод. ҳамчунин ҳафтаи охир бозигарони тими мунтахаби Тоҷикистон ҳамарӯза 2 маротиба тамринҳои худро доир карданд. ҷамъомади таълимии тамринии миллипӯшони мо дар шаҳри Душанбе то 27 январ идома ёфт. охири ҳафтаи гузашта бозигари дастаи Сипар Баҳодур Хоҷаев ҳам ба тими миллӣ ҳамроҳ шуд. 5 легионери мунтахаби Тоҷикистон Муҳаммад Шарипов, Умед Кӯзиев, Фирӯзбек Муродов, Рустам Ҳамидов ва Файзали Сардоров ки дар кишвари Қирғизистон ҳунарнамоӣ мекунанд, санаи 27 январ ба дастаи мо ҳамроҳ шуданд. шаби 29 январ ба 30 моҳи ҷорӣ мунтахаби Тоҷикистон оид ба футзал ба кишвари Таиланд ҷиҳати иштирок дар мусобиқаи SAT International Futsal Championship сафар кард. дар баробари дастаи мо дар мусобиқаи номбаршуда тимҳои Таиланд, Эрон, Туркманистон, Кувайт ва Малайзия ширкат хоҳанд кард. мусобиқаи мазкур аз 2 то 8 феврал баргузор хоҳад шуд. 6 даста ба 2 гурӯҳ тақсим шуда, дар натиҷаи марҳилаи гурӯҳӣ 2 даста аз ҳар гурӯҳ ба марҳилаи плей-офф рохат мегиранд. сипас бозиҳои даври нимниҳоӣ, бозӣ барои дарёфти зинаи сеюм ва финал баргузор мегарданд. дар натиҷаи маросими қуръакашӣ мунтахаби футзали Тоҷикистон шомили гурӯҳи Б гардид. ғайр аз дастаи мо ҳамчунин мунтахабҳои Эрон ва Кувайт шомили ин гурӯҳанд. мунтахаби мо рӯзи 3 феврал бо Кувайт ва 4 феврал бо тими Эрон бозӣ хоҳад кард. тимҳои Таиланд, Туркманистон ва Малайзия шомили гурӯҳи А шуданд. аз Таиланд дастаи мо ба Даммом парвоз хоҳад кард ки он ҷо бозиҳои рафиқона ба мунтахабҳои Арабистони Саудӣ ва Кувайт доир мекунад. баргузории омодагиҳои охирини мунтахаби Тоҷикистон оид ба футзал ба чемпионати Осиё 2020 дар кишвари Эрон дар назар аст. ёдовар мешавем ки чемпионати Осиё 2020 оид ба футзал дар шаҳри Ашхобод доир мегардад. аз 24 то 29 январ дар шаҳри Душанбе мусобиқаи футзал байни духтарони синашон то 19 сола баргузор гардид. 6 даста дар мусобиқаи чемпионати Ассотсиатсияи Осиёи Марказӣ иштирок намуда, тими қавитарини минтақаро муайян намуданд. иштирокчиёни мусобиқаи КАФ 2020 мунтахабҳои занонаи то 19 солаи кишварҳои Тоҷикистон, Эрон, Узбекистон, Афғонистон, Туркманистон ва Қирғизистон буданд. рақобатҳои КАФ ба таври даврӣ сурат гирифта, ғолиб дастае гардид ки аз ҳама бештар имтиёз ба даст овард. мунтахаби занонаи то 19 солаи Тоҷикистон дар натиҷаи баргузори мусобиқаи футзал байни духтарони то 19 сола ки дар шаҳри Душанбе доир шуд, муайян гардид. сармураббии даста собиқ футзалбози маъруфи кишвар Шерзод Ҷумаев таъин шуд, ки ӯ 14 бозигарро ба тими мунтахаб даъват намуд. ба Шерзод дар омода кардани тими мунтахаби ҷавонон байни бонувон боз як собиқ футболбози дигари мунтахаби Тоҷикистон Меҳрубон Тиллоев кӯмак расонд. дар бозии аввал Хубони футзали кишвар бо дастаи аввалии ин мусобиқа тими Эрон майдондорӣ карданд. албатта бозӣ бо муддаи асосии мусобиқа барои бозигарони мо душвор ҷараён гирифт ва дастаамон бозии аввалро бо ҳисоби калони 15-0 бохт. ду бозии дигар ин гурӯҳ бо ғалабаи дастаҳои Қирғизистон ва Узбекистон бар тимҳои Афғонистон ва Туркманистон анҷом ёфтанд.
бозии дуюми дастаи ҷавонони мамлакат байни бонувон бо ҳамсолонашон аз кишвари Туркманистон ҷолибу дидани паси сар гардид. Ба фарқ аз бозии аввал шогирдони Шерзод Ҷумаев дар дидори дуввум рақобати арзанда нишон доданд. Майдондории гулдухтарони тоҷику туркман баробар ҷараён гирифт, аммо дар ниҳояти кор бозигарони мунтахаби Туркманистон ғолиб омаданд. Бозӣ бо натиҷаи 3-2 ба поён расид. Аз ҳайати миллипӯшони мо Никобахт Худудодова ва Мадина Давлатова мушарраф ба задани гол гаштанд. дар бозии дигари даври дуюм бошад Хубони Футзал Эрон ҳеҷ раҳме бар бозигарони кишвари Афғонистон накарда, дар ҷавоби ягона голи рақибон 16 голро ба тӯри дарвозаи онҳо ворид сохтанд. бозии дигари ин давр ки байни дастаҳои Қирғизистон ва Ӯзбекистон сурат гирифт, аз голҳо бою ғанӣ буд. то миёнаи нимаи дуввуми дидор футзалбозони қирғиз пешсаф буданд, аммо дар ниҳояти кор бо ҳисоби 7-4 мағлуб шуданд. рақиби сеюми миллипӯшони мо футзалбозони кишвари Қирғизистон буданд. дар рафти ин рақобат ҳам шогирдони Шерзод Ҷумаев кӯшиш намуданд то дастуру супоришҳои сармураббии худро дуруст ва саривақт иҷро кунанд. ҷаро такоппу ва талоши Хубони Футзали кишвар дар ин рақобат хуб ба чашм расид, аммо бозии сеюмам бо мағлубияти дастаи мо ба анҷом расид. ҳамсолони қирғизи футзалбозони мо бо ҳисоби 2-0 зафар ёфтанд. футзалбозони Эрон чун анъана дар ин мусобиқот аз 10 гол камтар назаданд. ин навбат онҳо 12 голи беҷавобро ба тӯри дарвозаи дастаи занонаи Туркманистон равона намуданд. мунтахаби то 19-солаи Ӯзбекистон ҳам дар даври сеюми мусобиқа ғалабаи сеюми худро соҳиб шуд. дар даври чорум тимҳои миллии Тоҷикистон ва Афғонистон вохӯрӣ анҷом доданд. бозии дастаҳо бо ҳисоби 3-3 мусовӣ хотима ёфт. қисми аввал бо ҳисоби 2-1 ба суди футзалбозони тоҷик хатм гардид. дар миёнаи қисми дуввум дастпарварони Шерзод Ҷумаев ҳисобро 3-1 намуданд, аммо дар идомаи рақобат бонувони афғон 2 гол зада ҳисобро баробар карданд. барои ҳар ду дастаи имтиёзи аввалин дар мусобиқа буд. дар бозии марказии мусобиқа ду пешсафи гурӯҳ мунтахабои занонаи Эрон ва Ӯзбекистон рақобат намуданд. то ин бозӣ дар мусобиқа ду ҳокимиятӣ ба чашм расид, чунки дастаҳои номдорда 3 бозии қаблии худро бо ғалаба анҷом доданд. Хубони Футзал Эрон муддаӣ будани худро собит сохта, бо ҳисоби калони 7-1 дастболо шуданд. бо ин ғалаба мунтахаби Эрон пеш аз муллат унвони қаҳрамонии мусобиқаи кафа 2020-ро ба даст овард. дар бозиҳои даври панҷуми ин мусобиқа мунтахаби занонаи Тоҷикистон бар муқобили ҳамсолони худ аз кишвари ҳамҷавор Ӯзбекистон майдондорӣ карданд. ин дидор ҳам бо мағлубияти футзалбозони тоҷик бо ҳисоби 7-2 анҷом ёфт. ҳамин тариқ мунтахаби занонаи Эрон қаҳрамони мусобиқа шуд. мақоми дуввумро футзалбозони Ӯзбекистон моли худ намуда, мунтахаби Туркменистон зинаи сеюмро касб намуд. дар ҷадвали ин мусобиқа мунтахаби занонаи Эрон бо ишғоли 12 хол зинаи аввалро соҳиб шуда пеш аз муллат унвони қаҳрамониро ба даст овард. дастаи занонаи Ӯзбекистон соҳиби 9 хол шуда дар зинаи дуввум қарор гирифта, тими бонувонаи Туркманистон бо 6 хол зинаи сеюмро моли худ кард. мунтахаби Қирғизистон бо 6 хол дар зинаи чорум қарор гирифт. мунтахабои занонаи Тоҷикистон ва Афғонистон бо як имтиёзӣ мутаносибан дар зинаи панҷум ва шашум мавқеъ касб карданд. акнун бинандагони арҷманд таваҷҷӯҳи шуморо ба чанд рӯйдоди муҳим аз хориҷи кишвар ошно мекунем. фикр дорам ҳар нафаре ки каму беш бо футзал ошност номи Рикардиньоро медонад. футзалбози Португалия яке аз бозигарони беҳтарин дар таърихи ин намуди варзиш маҳсуб мешавад. аз соли 2013 то ин ҷониб Рикардиньо дар дастаи Интер Мовистар бозӣ дорад. чанде пеш Рикардиньо ки 6 маротиба беҳтарин футзалбози ҷаҳон гардид, эълон намуд ки шартномаашро бо дастаи Интер Мовистар тамдид нахоҳад кард. баъд аз ин дастаҳои гуногуни аврупоӣ дар талоши ҷалб кардани ин бозигар шуданд. чанд рӯз пеш дар сомонаҳои гуногуни варзашӣ хабар нашр гардид ки бозигари португалӣ корномаи худро дар кишвари Фаронса идома медиҳад. баъд аз анҷоми мавсим дар Португалия, Рикардиньо тобистони соли ҷорӣ ҳамчун агенти озод ба дастаи АКСС Фаронса хоҳад гузашт. ин тим айни ҳол пешсафи чемпионати Фаронса аст. аз 28 январ то 7 феврал дар кишвари Марокаш мусобиқаи ҷоми миллатҳои Африқо оид ба футзал баргузор мешавад. дар ин мусобиқа 8 даста ширкат меварзанд: Ангола, Миср, Гвинея Экваториалӣ, Гвинея, Ливия, Маврикий, Марокаш ва Мозамбик. бозиҳои аввалини ҷоми миллатҳои Африқо 2020 талакай доир шуданд ки дар онҳо дастаҳои Гвинея Экваториалӣ, Маврикий ва Марокаш Либия андари майдони рақобат шуданд. ин дастаҳо шомили гурӯҳи А буданд. дастаи Гвинея Экваториалӣ бо ҳисоби 4-2 тавонист бар Маврикий дастболо шавад. Марокаш ки соли 2016 қаҳрамони ҷоми миллатҳои Африқо гардид, дар бозии аввалини худ бар Либия бо ҳисоби 3-0 зафар ёфт. мунтахаби футзали Миср ки шомили гурӯҳи Б ҳаст, дар бозии аввали худ бо ҳисоби калони 9-0 бар тими Гвинея ки аввалин маротиба дар ин мусобиқа ширкат меварзад ғалаба намуд. дар бозии дигари гурӯҳи Б мунтахаби Ангола бар Мозамбик бо натиҷаи 7-4 дастболо гардид. чунин буданд чанд хабару рӯйдоди муҳими ҳафта дар футзали тоҷик ва берун аз он. дар ҳамин ҷо барномаи Шархи Футзал ба фарҷо мерасад. бо хабару рӯйдодҳои муҳими 7 рӯзи дар пешбуда шуморо дар барномаи навбатӣ ошно мекунем. бо шумо будам ман Гулрӯз Худоназарзода. хайр.